дар шаҳри Хуҷанд рӯзи дуюми мусобиқаи байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расид. Ин навбат паҳлавонон дар вазнҳои 66 ва 73 килограмм бо ҳам рақобат намуданд. дар рӯзи дуюми мусобиқоти байналмилалии ҷудо барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон довталабони зиёд аз кишварҳои Тоҷикистону Узбекистон ҳунар озмуданд. баъд аз рақобатҳои шадид ба даври ниҳоӣ вазни то 66 килограмм паҳлавони шинохтаи кишвар Ёқубҷон Боқиёв ва намояндаи ҷумҳурии Узбекистон Азамат Мадёқубов роҳхат гирифтанд. дар ин нерӯсанҷӣ варзишгари тоҷик Ёқубҷон Боқиёв аз ҳарифи ӯзбекистонии хеш шикаст хӯрда мақоми дуюмро ишғол намуд. Азамат Мадёқубов паҳлавони 23-солаи Ӯзбекистон соҳиби медали тиллои вазни 66 килои мусобиқаи ҷоми президенти Тоҷикистон дар соли 2019 гардид. зинаҳои сеюми вазни мазкурро Раҳматулло Сатторов ва Орифҷон Додов ба даст оварданд. дар вазъияти тантанавӣ ғолибон бо ҷом, медал ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ҳамчунин дар рӯзи дуюми ин мусобиқаи байналмилалӣ рақобатҳо дар вазни 73 килограмм низ сурат гирифтанд. барои ишғоли мақоми сеюм паҳлавони Тоҷикистон Каримзода Наврӯз бо Шоҳрӯз Бердиев аз Ӯзбекистон барои татамӣ баромад. дар натиҷа намояндаи Ӯзбекистон пирӯз гардида мақоми сеюмро ба даст овард. нишони биринҷии дуюми вазни 73 килограммро Мирзоҷамил Рамазонов моли худ кард. дар рақобати ниҳои вазни мазкур варзишгари кишвар Раҳматулло Фарҳодов бар ҳамтои ӯзбекаш Комронбек Олтибоев дастболо гардида соҳиби нишони тилло гардид. баъд аз анҷоми рақобати даври ниҳоӣ ғолибони вазни 73 килограмм низ дар вазъияти тантанавӣ бо ҷом, медал ва ифтихорномаи кумитаи тадорукот сарфароз гардонида шуданд.